шом бахайр азизон. таоме ки ҳоло омода кардам ниёз ба муаррифӣ надорад. ин таом бисёр машҳур аст. бисёриҳо ин таомро дӯст медоранд. хеле таоми фоиданок аст ва ин таом ҳам мисли бисёр таомҳои ошхонаи мо номҳои хеле зиёд дорад. дар ҳар маҳалли тоҷикистон ҳар гуна меноманд, мисли шӯламошак, шилаи ба мош, шавлаи бо мош, мош биринҷ, мош гурунҷ. вале миёни ин номҳо бештар бо номи машҳур аст ки каме нодуруст аст, мисли мош кичирӣ. зеро кичирӣ вожаи ҳиндӣ ҳаст ва худи кичирӣ маънои он дорад ки таоми бо мошу биринҷ. яъне боз мошу кичирӣ гуфтан каме ғалат мешавад. аз ин ро ман номе ки бештар маъмул аст шӯламошак ҳамонро интихоб кардам ва ҳоло тарзи таҳияи шӯламошаки парҳезиро пешниҳод мекунам. сараввал мисли хомшӯрбо гӯштҳоро дар оби сард андохта то пухта шуданашон меҷӯшонем тақрибан 1 соат. акнун зербак омода мекунем ва барои зербак ман мисли ана ҳамон дастури қадима аз равғани зағир истифода кардам. равғани зағири ширин карда шудааст ва 100 мл баробари ним пиёла равған гирифтам. ба он 1 дона пиёзро андохта то тилоранг шуданаш бирён кардам ва 3 дона сабзиро андохтам ва 2 қошуқ руб ва баъдан 1 литр об андохта мош ним пиёла ва 1 пиёла наход. ҳамаи инҳо қаблан тар карда шудаанд. ҳамаро андохта омехта карда ба он вобаста ба хоҳиши худатон намак андозед ва мегузорем ки ним соат биҷӯшад то моши мо пухта шавад ва то ин замон гӯшти мо аллакай омода шуд. хуб гӯштҳо пухта шудаанд. гӯштҳоро аз дег кашида мегирем ва чун хеле мулоим ҳастанд бо даст ришта ришта мекунем. агар хоҳед метавонед аз корд истифода кунед ва оби зербаки мо аллакай қариб хушк шудааст. обе ки гӯшт дар он ҷӯшида буд ана ҳамон обро ба зербак мерезем. ним пиёла биринҷ меандозем ва ҳамаро хуб омехта карда гӯштҳоро ҳам дохили дег мекунем ва баъдан аз рӯи хоҳиш ба он зираву зиришк илова мекунем. намакашро ҳам як бор мечашем ва 1 дона қанди сафед, чун ман дар ҳама таомҳо меандозам. ва акнун ба муддати 40-45 дақиқа дар оташи паст дам мепартоем то шавлаи мо пурра пухта шавад. ва вожаи шавла ҳам маънояш он аст ки мулоим. масалан вақте ки оши палав мулоим мешавад мо мегӯем шавла шудааст. хуб шӯламошаки мо омода шудааст ва мо таоме дорем бо номи шавла ки оши ҳам мулоим чуноне ки гуфтам омад мо мегӯем шавла шудааст. аз ин рӯ шӯламошак ё шавлаи бо моши моро кичирии ҳиндӣ баробар кардан чандон дуруст нест, зеро таркиби кичирии ҳиндӣ каме фарқ мекунад. мо бо гӯшт тайёр мекунем ва дар бораи кичирӣ ман дар зери видео каме маълумот гузоштам, онро бубинед, ҳатман бихонед. ва хуб таоми мо омода шудааст. шӯламошак таоми серғизо, фоиданок ва хеле мулоиму осон ҳазм ҳаст ва кӯшиш кунед онро мулоим тайёр кунед то ба меъда вазнин нашавад. ва таоми зимистонӣ ҳаст, ба инсон қувват медиҳад. умедворам писандатон омад. то видеои дигар худованд нигаҳбони мо ва шумо. шабатон хуш.